соҳаи нақлиёт дар таъмини рушди устувори иқтисодиёти ҷумҳурӣ мавқеи муҳим дорад. Баромадан аз бомбасти коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурӣ муайян шудааст. бо ин мақсад айни замон дар соҳаи нақлиёт бо роҳнамоӣ ва дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 11 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи умумӣ беш аз 8.5 миллиард сомонӣ татбиқ шуда истодааст. пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ки аз ҷониби созмонҳои байналхалқӣ яке аз шаҳрҳои амнтарин дар минтақа эътироф шудааст, рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии он таҳти назорати бевосита ва доимии роҳбари давлат қарор дорад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар партави сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давоми солҳои 2017-2019 ҷиҳати беҳтар гардонидани сатҳу фарҳанги хизматрасонӣ дар нақлиёти истифодаи умум саъю кӯшишҳои зиёде ба харҷ дод. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни вохӯрӣ бо фаъолон ва роҳбарияти шаҳри Душанбе ки 15 феврали соли 2017 доир гардид, ҷиҳати беҳтар ба роҳ мондани фаъолият ва сатҳи хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ ҳамзамон баланд бардоштани фарҳанги хизматрасонӣ дар нақлиёти истифодаи умум супоришҳои мушаххас доданд. با مقصد بهتر نمودن سطح خدمترسانی در سمت فعالیت نقلیات مسافربری پایتخت، مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه دوم سال 2017 با شرکت انادولو ایسوزوی جمهوری ترکیه اوید به خریداری و وارد کردن اتوبوس‌های زمانوی شرطنامه همکاری به امضا رسانید. در اساس شرطنامه طرفین سال 2017 از ترکیه به دوشنبه در مرحله اول 40 و در مرحله دوم 24 عدد اتوبوس‌های مسافربری تمغه ایسوزو به شهر دوشنبه وارد گردید. автобусҳо тавассути қаламрави кишварҳои Эрон, Туркманистон ва Узбекистон ҳаракат намуда ба Тоҷикистон расиданд. Автобусҳои мусофирбари тамғаи Исузро аз ҷумҳурии Туркия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ронандагони тоҷик таҳвил доданд. вақте ки зиёда аз 18 маротиба ҳам 200 адад автобусҳое ки истеҳсоли Туркия буданд, ронандагони корхонаҳои мо аз хориҷи кишвар амира ба ҷумҳурӣ ворид кардан, якчанд давлатҳои ҳамсояро мегузаштанд. аз нақли онҳо сокинони дигар давлатҳо ба мо ҳатто ҳасад ҳам мебурданд ва мегуфтанд ки чӣ хел шумо президенти ободкор доред, масалан роҳбарияти шаҳри ободкор доред, ки барои ҳамин ҳатто ангушти ҳайрат мегардиданд. имрӯз автобусҳое ки масалан ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсол мекунад, албатта ин дар сатҳи ҷаҳонӣ аллакай муаррифӣ мешаванд ва аз автобусҳои дигар кишварҳо камӣ надоранд. раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ дар маросими қабули автобусҳои нав дар корхонаи камналии воҳиди давлатии автобус 1 иштирок намуда, зимни суҳбат бо ронандагон таваҷҷӯҳи онҳоро ба баланд бардоштани маданияти хизматрасонӣ, дар ҳолати хуби техникӣ нигоҳ доштани воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ, истифодаи оқилонаи воситаҳои техникӣ ва риояи аломатҳои роҳу ҳаракат ҷалб намуд. ҳамин тавр автобусҳои муосир дар хиёбони Рӯдакӣ дар хатсайри рақами 3А ба фаъолияти мусофирбарӣ оғоз карданд. ҳамин нақлиёте ки имрӯз ворид шуда истодаасту дар истифода қарор дорад, агар аз ин мо истифода накунем, аз ин хуб бошад, дигар ман фикр карда наметавонам ҳамчун нақлиётчӣ. нақлиёти ҳозиразамон ворид шуда истодааст, ҳам сабукрав, ҳам мусофиркашонӣ, ҳар хел вай чӣ мегӯям ғунҷоиш ба ғунҷоиши ҳар хела мутобиқ ба нақлиёти мусофиркашонӣ шаҳри Душанбе. муҳтоҷона метавонанд қабул кунанд, нобиноёна, муҳтоҷона инҳоро метавонанд дар салони худ қабул кунанд. пеш мо ҳаминҳоро карда наметавонистем. дар автобуси лаз дар давраи шӯравӣ чӣ хел вай каляскара даровардан мешуд? намешуд. ҷои нишаст танг буд, намешуд. барои ҳамин имрӯз бинед ҳамаи шароитҳо муҳайё шудагиаст. моҳи августи соли 2017 бо иштироки раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ рӯнамоии намунаи аввали истгоҳҳои нав сурат гирифт. зимни шиносоӣ бо лоиҳаи ангоравии истгоҳ масъулин аз ҷониби раиси шаҳр дастур гирифтанд ки дар бунёди чунин иншоот ки ба баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ дар соҳаи нақлиёт мусоидат мекунад, масолиҳи хушсифати маҳаллиро истифода намоянд.
намунаи аввали истгоҳи нақлиёти ҷамъиятӣ дар мутобиқат ба меъёру стандартҳои байналмилалӣ ва бо назардошти сабку услуби меъмории миллӣ сохта шуд. Давоми солҳои 2017-2018 аз фурудгоҳи байналмилалӣ то қисмати шимолии пойтахт 36 адад чунин истгоҳҳои замонавӣ сохта мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. ҳамин тавр давоми 3 соли охир шумораи истгоҳҳои пурра аз навсозишуда баробар ба 77 адад шуд ва бунёду босозии истгоҳҳои муосир дар кӯчаву маҳаллаҳои атрофи шаҳр идома дорад. корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус 1 яке аз корхонаҳои калонтарини мусофирбарии шаҳри Душанбе ба шумор меравад. ин корхона дар соли 2017 дар хатсайри рақами 28 автобусҳои ғунҷоишашон калони мусофирбариро ба интиқоли сокинону меҳмонон сафарбар кард ки ин раванд дар умум ба беҳтар гардидани сатҳи хизматрасонӣ таъсири мусбӣ расонд. бо гузашти беш аз як сол аз фаъолияти мусофирбарии автобусҳои тамғаи Лиаз, автобусҳои ғунҷоишашон калони тамғаи Исузу Ситипорт ҳам баҳри интиқоли сокинону меҳмонон дар ин хатти сайр ҷалб гардиданд. давоми соли 2017 ҳар моҳ дар як корхонаи нақлиётӣ семинар машваратҳои омӯзишӣ баргузор мегардид ки ҳадафи доир намудани он таҳлили ҳолати кунунии фаъолияти нақлиёти мусофирбар дар пойтахт ва такон бахшидан ба вазъи хизматрасонии нақлиётӣ буд. роҳбарияти ҷамъиятҳои нақлиётӣ барои дар сатҳи баланд ба роҳ мондани хизматрасонӣ иншооти ёрирасон ва муосири хизматрасонии коргоҳи худро аз навсозӣ мекарданд. дар соли 2017 тибқи қарори қабулгардида дар ҷаласаи васеъи назоратии кормандони соҳаи нақлиёт таваққуфи ҳама намуди воситаҳои нақлиёти мусофирбар новобаста аз шакли моликияташон берун аз истгоҳҳо манъ карда шуд. давоми ин муддат вақт нишон дод ки фаровардану савор кардани мусофирон аз истгоҳ ба истгоҳ равиши худро дарёфт. соли 2017 ҷиҳати беҳбуд бахшидан ба самти хизматрасонии мусофирбарӣ дар ҷадвали ҳаракати микроавтобусии хатсайрҳои 10, 11, 15, 67 тағйирот ворид карда шуда. дар ин муддат бо рақамҳои 29, 30, 42 ва 47 хатсайрҳои нави назди шаҳрӣ таъсис дода шуд. давоми соли 2017 ҳамчунин дар бархе аз хатсайрҳо нақлиёти мусофирбар иваз карда шуд. микроавтобусҳои Mercedes Sprinter ҷойгузини микроавтобусҳои тамғаи Газел ва Hyundai Starex шуданд. бунёди терминали нави мусофирбарии Озодтранс ки баъдан бо Шарқтранс тағйири ном кард, саҳифаи дигари созандагиҳо дар соҳаи нақлиёти Душанбе шаҳр мебошад. терминали мазкур моҳи августи соли 2017 дар арафаи 26-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ ба фаъолият оғоз кард. соли 2017 дар шаҳри Душанбе низоми худкори пардохти электронии роҳгиро ва назорати сафар дар нақлиёти ҷамъиятии шаҳри Душанбе расман муаррифӣ шуд. дар маросими муаррифии лоиҳаи Ситикорт гуфта шуд ки дар асоси тараққиёти технологияи муосир амалишавии он пеш аз ҳама аз нигоҳи иқтисодӣ ба мусофирон манфиати бештар меорад. бо роҳандозӣ намудани ин низоми хизматрасонӣ системаи ягонаи ҷамъоварии маблағи роҳгиро ба вуҷуд меояд. гузашти вақт ҳам гувоҳ шуд ки истифодаи кортҳои шаҳрӣ беҳтарин василаи пардохти ҳаққи роҳгиро мебошад. хуш омадед. корти донишҷӯ. навгонии дигар дар соҳаи нақлиёти шаҳри Душанбе давоми соли 2017 ин ба фаъолият оғоз кардани ширкатҳои хусусие буд ки бо нақлиёти сабукрави кироявии худ тавонистанд дар як муддати кӯтоҳ дар майдони мусофирбарии пойтахт мавқеи муайяни худро ба даст оранд. ширкатҳои муваффақ дар брендҳои Рахш такси, Asian Express ва Олуча такси яке аз аввалинҳо шуда ба фаъолияти ҷадид оғоз карданд. ин низоми хизматрасонӣ ки дар асоси қабули дархост ва фармоиш аз телефони мобилии шаҳрванд амалӣ мегардад, барои сокинону меҳмонони шаҳр навгонӣ амиқ буд. ширкати Рахш такси, салому алейкум, Заварбек шуморо гӯш мекунам. ҳозир акаҷони равон мекунем, шумо ба ронанда занг мезанед. раҳмат барои зангатон, рои сафар. салому алейкум, Олуча такси гӯш мекунам шуморо. хоб ба кадом тараф равон кунем? хоб бале аст, апаҷон такси аст, ҳозир равон мекунем, дар муддати 5 дақиқа онҷа мешавам. ташаккур барои зангатон. Салом алейкум, Asian Express гӯш мекунам. Ва алейкум салом. солҳои пеш аз сифати хизматрасонӣ ҳамаи мусофирон норозӣ буданд. меҳмонон аз он ҷумла дар вақте ки аз нақлиёти УАЗик, раф, Hyundai Starex
газел, тангим ва мусофирон хизматрасонӣ мекард. мо имрӯз дар расидем ба он қуллае ки дар шаҳри мо нақлиётии ҳозиразамон микроавтобусҳои мерседес дар оянда иваз шудани онҳо ба микроавтобусҳои Евро 5 Акия автобусҳои ҳозиразамони европоӣ хизмат расонда истодаанд. ва як чизи аз ҳама муҳим дар ин вақт, дар вақте ки мо дучор мешудем ки чиптачинҳо бо либоси ифлос дағалӣ мекарданд бо мусофирон, бақияи мусофиронро намедоданд ва маблағҳое ки аз роҳгирон мегирифтанд қисман ба бюджети давлат ба кассаи хазинаи корхона ворид намешуд. ҳозир аз ворид кардани системаи сити корт ин ҳамсифати хизматрасонӣ қуллан ба дараҷаи баланд расидааст. ва имрӯз ман боварӣ дорам ки ҳамин системаи сити корт дар микроавтобусҳо ки то ҳол кондукторҳо фарёд кардани мусофирон, дағалӣ ва дигар давом дорад, бо ҷорӣ кардани системаи сити корт дар онҳо ин ҳам аз миён меравад ва сатҳи хизматрасонӣ ба қуллаи баланд албатта мерасад. дар робита ба иҷрои қарори раиси шаҳри душанбе аз 12 декабри соли 2017 таҳти рақами 777 дар бораи ройгон истифода намудани нафақахӯрони синни солашон аз 75 боло аз хизматрасонии нақлиёти мусофирбарии истифодаи умум ба истиснои такси ҷиҳати истифодабарии нақлиёти мусофирбарии истифодаи умум тавассути корти имтиёзнок то ба имрӯз ба 2737 нафар нафақахӯрони синни солашон аз 75 боло корти ройгон дода шудааст. моҳи феврали соли 2018 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Фирдавсии пойтахт бо фаъолияти корхонаи муштараки ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Туркия Акия Авесто ки бори аввал дар мамлакат ба бандубасти автобусҳои тамғаи Акия шурӯъ кард, шинос шуданд. он рӯз, яъне 14 феврали соли 2018 роҳбари давлат бо раиси шаҳр аснои шиносоӣ бо фаъолияти корхонаи муштараки Акия Авесто ҳамзамон ба бунёди корхонаи истеҳсоли автобусҳо дар шаҳри Душанбе оғози расмӣ бахшиданд. то моҳи марти соли 2019 агар дар корхонаи муштараки Акия Авесто танҳо 25% корҳои бандубасти автобусҳо ҷараён мегирифт, аз он баъд истеҳсоли автобусҳои тамғаи Акия дар шаҳри Душанбе аз 0 то ба 100% ба роҳ монда шуд. соли 2018 корхонаи муштараки Акия Авесто тавонист 200 адад автобусҳои аз Туркия воридшударо пурра бандубаст карда ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе супорад. 200 адад автобусҳои тамғаи Акия имрӯз дар шабакаҳои хатсайрии пойтахт ба мусофирбарӣ машғуланд. низоми пардохти электронӣ ҳаққи роҳгиро дар нақлиёти истифодаи умумии шаҳри Душанбе баъд аз омӯзишҳои зиёд моҳи марти соли 2018 расман мавриди амал қарор гирифт. амалӣ намудани лоиҳаи ситикорт баҳсҳо оид ба бозпасгирии бақияпулиҳоро бартараф намуд, ҳамаи маблағҳои гардишро ба иқтисодиёти расмӣ фаро гирифт ва даромади молии корхонаҳои мусофирбариро зиёд кард. айни ҳол зиёда аз 419129 адад корти пластикӣ дастраси аҳолӣ ба хусус сокинон ва меҳмонони пойтахт гардонида шудааст. рӯзҳои аввал мардум аз ин чандон бархудор набуданд. хуб мушкилиё буд, нофаҳмиё буд. бо умуман дастгирии васоити ахбори омма ки чандин маротиба мо ба воситаи телевизион корҳои фаҳмондандӣ дар ин самт ба роҳ мондем ва мардум оҳиста оҳиста аз ин чиз бархудор шуд ва имрӯзҳо мардум аллакай худашон вақте ки лозим мешавад ҳамун корти нақлиёт рафта пур мекунанд ва дар ҳамин самт рафтуомадашон рафта истодааст. бо ба инобат гирифтани эҳтиёҷоти сокинони маҳаллаҳои канории шаҳр ҷиҳати таъмин шудан бо нақлиёти ҷамъиятӣ давоми соли 2018 хатсайрҳои нави автобус ва микроавтобусӣ таъсис дода шуд. таваҷҷӯҳи мардум ба он нигарда шудааст ки дар кӯчаҳои протоколӣ асосан фаъолияти нақлиётии тамғаи автобус ва троллейбус ба роҳ монда шавад ки ин аз як тараф ба роҳат рафтани омад кардани худи мусофир мусоидат мекунад, аз дигар тараф яъне аз байн бурдани тамбашавие ки солҳои пеш
дар кӯчаҳо бахусус дар кӯчаи айни чунин танба шавед, дар кӯчаи исмоили сомонӣ, хоб дар кӯчаи борбад хоб танба шавед ва имрӯз то андозаи ин масъала ҳалли худаша ёфтааст. Яъне танбашавӣ баъд аз ба роҳ мондани фаъолиятҳои автобус троллейбус дар ҳамин кӯчаҳо аллакай танбашавӣ аз байн рафтааст. Аз дигар тараф хуб баъди ман таъсис додани хатсайрҳои нав ки имрӯз айни ҳол дар шаҳри Душанбе 78 адад хатсайрҳо ҳаст. Аз инҳо 47 ададаш ба хатсайрҳои микроавтобусӣ рост меояд, 23 ададаш ба хатсайрҳои автобусӣ ва 8 ададаш ба хатсайри троллейбусӣ рост меояд. Бо пайдо шудани зарурият ва талошу дархостҳои худи шаҳрвандон ки дар маҳаллаҳои назди шаҳрӣ истиқомат мекунанд, бо ворид шудани дархости онҳо аз тарафи мутахассисони соҳа гурӯҳҳои корӣ таъсис дода рафта омӯзиш гузаронданд ва дар якчанд хатсайрҳои назди шаҳрӣ ҳам таъсис додем ки имрӯз айни ҳол фаъол мебошанд ва дар хизматрасонӣ қарор доранд. таҷдиду васеъсозии роҳҳои мошингард аз шохаҳои дигари дастоварди соҳаи нақлиёти Душанбешаҳр дар соли 2018 мебошад. муассисаи давлатии раёсати сохтмон аздансозӣ ва таъмири роҳу кӯпрукҳои шаҳри Душанбе бо назардошти нақшаи чорабиниҳо оид ба таъмиру аздансозии роҳҳои автомобилгарди шаҳри Душанбе дар 19 иншооти роҳсозӣ корбарӣ кард ки тибқи нақшаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар соли 2018 дар зиёда аз 19 километр роҳи автомобилгард корҳои сохтмон, аздансозӣ ва таъмири асосии роҳҳо ба анҷом расонида шуд. барои беҳтар кардани ҳолати хизматрасонӣ дар самти фаъолияти нақлиёти ҷамъиятӣ, харидорӣ ва ворид кардани автобусҳои замонавӣ агар як тарафи масъала бошад, ҷониби дигари он фарҳанги истифодабарӣ ва дар ҳолати хуби техникӣ нигоҳ доштани он мебошад. ҷиҳати саривақт ба таъмир фаро гирифтани автобусҳои муосир, моҳи майи соли 2018 бо дастгирӣ ва иштироки раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, маркази хизматрасонии техникии City Service Ltd ба фаъолият оғоз кард. фаъолияти ин марказ ба пешниҳоди хизматрасонии техникӣ ба воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ равона шудааст. раиси шаҳр зимни шиносоӣ бо шароити муҳайё гардида дар ин марказ таваҷҷӯҳи масъулинро ба воридоти қисмҳои эҳтиётӣ ҷалб намуд. мушаххас аст ки танҳо дар сурати мавҷуд будани қисмҳои эҳтиётӣ мушкилоти техникӣ саривақт бартараф шуда, фаъолияти мунтазами нақлиёти истифодаи умум дар шаҳр таъмин мегардад. санаи 12 ноябри соли 2018 бо мақсади якранг кардани намои зоҳирии таксиҳои дар ҳудуди пойтахт фаъолияткунанда қарори дахлдори раиси шаҳри Душанбе ба тасвиб расид. дар асоси қарори мазкур, ҷамъиятҳои дорои нақлиёти кироявӣ бо истифода аз шароиту имконоти мавҷуда намои воситаҳои нақлиёти сабукрави мутааллиқи худро ба талаботи шаҳрдорӣ мутобиқ гардониданд. иқдоми пешгирифтаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар самти якранг кардани намуди зоҳирии таксиҳо ба хотири баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии нақлиётӣ роҳандозӣ гардид. имрӯз тамоми нақлиёти сабукрави кироявӣ намои зоҳирии ягона доранд ва ба намои шаҳр зебоии дигар зам менамоянд. шоҳиди он будем ки дар вақти ворид шудани меҳмонон, тоҷирон ва дигарон нақлиёти мо дар изгоҳҳо, дар фурудгоҳҳо на он қадар сифати нағзи хизматрасонӣ пешкаш мекард. намуди зоҳирии нақлиёт ба талабот ҷавобгӯ набуд. имрӯз шумо бибинед ки дар системаи хизматрасонӣ нақлиёти хурд таксӣ дар як сол ба пешравиҳо ноил гаштиданд. намуди зоҳирии онҳо ҳамаш ба як намунаи ибрат башра аст. ҷорӣ кардани либоси ягонаи корӣ, ҷорӣ кардани намуди зоҳирии корӣ ва иваз намудани нақлиётҳое ки солашон кӯна шудааст ба нақлиётҳои ҳозиразамона, ин албатта ба ҳама писанд мебояд ва сатҳи хизматрасониро баланд мебардорад. моҳи январи соли 2019 бо мақсади кам кардани шиддатнокии ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар кӯчаю хиёбони марказии пойтахт, ҳаракати микроавтобусҳои хатсайри рақами 33 дар кӯчаи Неъмат Қарабоев Ман ва равои ин навъи нақлиёти мусофирбар
тавассути кӯчаи соҳилӣ ба роҳ монда шуд. масъулин ин тағйиротро баҳри баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба мусофирон ва бартарият додан ба ҳаракати нақлиёти калонҳаҷми ҷамъиятӣ амалӣ карданд. 9 соли 2019 бо ворид гардидани автобусҳои нав дар шабакаи хатсайрҳои шаҳри Душанбе 10 хатсайри нави автобусӣ ба фаъолият оғоз намуд ки сокинони тамоми шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт аз хизматрасонии нақлиёти истифодаи умум бархурдор гардиданд. дар ин баробар ҳамзамон тамоми хатсайрҳои автобус ва троллейбусӣ марҳила ба марҳила ба низоми пардохти электронии роҳгиро пайваст шуданд ки ин раванд ба нисбатан беҳтар шудани интиқоли мусофирон мусоидат намуд. 9 соли 2019 ҷиҳати пешгирӣ аз нақси муқаррароти пардохти электронии ҳаққи роҳгиро дар нақлиёти истифодаи умуми шаҳри Душанбе татбиқгарони лоиҳаи Ситикорт гурӯҳҳои назоратии тафтишотӣ таъзиз доданд. назоратчиён дар гурӯҳҳои корӣ ҳолатҳои бидуни пардохти роҳгиро ва бекорт вориди нақлиёти ҷамъиятӣ шуданро ошкор карда, дар асоси қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон маводи маъмурӣ тартиб медиҳанд. зеро дар муддати ҳудудан 2 соли татбиқи низоми пардохти электронии роҳгиро ҳолатҳои бидуни корти нақлиётӣ истифода бурдан аз хизматрасонии нақлиёти мусофирбар зиёд ошкор гардид. аз ин рӯ таъсиси гурӯҳи назоратӣ аз ҷониби масъулини лоиҳаи Ситикорт басо муҳим буд. қадами устувор ва бо барори дигар дар самти рушди соҳаи нақлиёт дар соли 2019 ин истеҳсоли автобусҳои тамғаи Акя дар ҳудуди шаҳри Душанбе буд. ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди Акя Авесто Automotive Industry санаи 19 марти соли 2019 аз ҷониби президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. дар соли 2019 мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе барои харидорӣ намудани 100 адад автобусҳои тамғаи Акя шартномаи дахлдорро бо корхонаи муштараки Акя Авесто Automotive Industry ба имзо расонид. ширкати Акя Авесто дар ҳоли ҳозир дар асоси фармоиши мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе автобусҳои 12 метраи дохилишаҳрии тамғаи Акя Ultra LF12 истеҳсол карда истодааст. ширкати мазкур давоми камтар аз 1 соли фаъолияташ тавонист 100 адад автобусҳои муосирро истеҳсол намояд. Туркия рафтем хондани. Зиёда 2 моҳ рафтем хондем, таҷриба омӯзӣ хуб кардем. Омадем ҳар тақрибан 10 нафар шогирд будем. Шогирдоро омӯхтесем мақсад. қисмати дарун, берун, ҳаҷи автобус. Шукрона истиқлолият мекунем ки ҳамтаи корхонаҳо бисӯтар шаванд. мо ҳамтаи ҷавонҳо бисӯтар корхонаҳо кор дарем. дар ҳақиқат истеҳсоли тоҷик аст. ҳеҷ ка боварӣ надошт ки мақсад ки тоҷикҳо техника мақсад автобусҳо ихтиёр мекунанд. дар ҳақиқат ҳаст, мешавад. бояд фақат аз сирки дил кор кардан. навми соли 2019 ҳамчунин 4 адад троллейбусҳои муосир харидорӣ ва мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. ин троллейбусҳо истеҳсоли ҷумҳурии Беларусия буда бо истифода аз батареяҳои литий имкони захира кардани нерӯи барқро дорад. дар ҳолати нерӯи барқи захиравӣ доштан ин навъи нақлиёти барқии муосир метавонад ҳангоми аз навсозӣ ва таъмири қисмати алоҳидаи роҳ, банд будани роҳ, садамаи нақлиётӣ ё қатъ шудани интиқоли нерӯи барқ бидуни ягон мушкилӣ аз тариқи кӯчаи хиёбони Ҳамшафат дар масофаи то 15 километр ҳаракати автономӣ анҷом диҳад. мувофиқи маълумоти масъулини корхонаи коммуналии воҳиди давлатии троллейбус, навми соли 2019 барои таъмини мунтазами троллейбусҳо бо нерӯи барқ 46 000 метр кабелҳои баландшиддати зеризаминӣ пурра иваз карда шуд ки ин раванд ба беҳтар гардидани сатҳи хизматрасонии нақлиёти барқӣ таъсири мусбӣ расонид.
маҷмӯаи нақлиёти шаҳри душанбе аз муассисаи давлатии коммуналии душанбе нақлиёт хадамотрасон, 4 корхонаҳои коммуналӣ, 14 ширкатҳои хусусии микроавтобусӣ ва 11 ширкатҳои хизматрасонии таксӣ иборат буда, хизматрасонӣ тавассути нақлиёти истифодаи умум дар 77 хатсайрҳои мусофирбарӣ, аз ҷумла 23 хатсайрҳои автобусӣ, 8 хатсайрҳои троллейбусӣ, 46 адад хатсайрҳои микроавтобусӣ, ҳамарӯза тариқи 3550 воситаи нақлиёт, аз ҷумла 3000 адад автобусҳо, 55 адад троллейбусҳо, 1400 адад микроавтобусҳо ва 1800 адад воситаҳои нақлиёти кироявӣ ба роҳ монда шудааст.